салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои ман дар канали YouTube. Амиро ба шумо гуфтаниям ки имрӯз мо дар яке аз шаҳрҳои сайёҳӣ, яъне янтарная истироҳат дорем ва имрӯз ба ҳамин тарабхона омадем ки хӯроки нисфирӯзӣ хӯрем. номи тарабхона мана бине янтарная легенда. ман фақат барои чи инро ба шумо нишон дода истодам, на ин ки барое ки дар тарабхона мо хӯрок мехӯрем, барое ки бинед ҳамааш аз янтар аст. анамин бинед сангчаҳое ки зард, сиёҳ, сурх ҳар хел аст. мана болошкати, мана ин тараф, мана ин болошкати, ҳамаи ин янтар аст. тоза янтар, бинед, тоза янтар. дарашро бинед, мана янтар аст. ин янтар дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳо, дигар давлатҳо тамоман қимат аст. ва инҷо ҳамин кони янтар дар ҳамин минтақаҳо аст. заводҳо дорад, яъне ки комбинатҳое аст ки ин янтарро яъне ки коркард мекунанд. ана бинед ки аз янтар пурра ин гирду атрофи тарабхона ресторан бинед сохта шудааст. мана дарашро дидед, мана бинед тоза янтар аст, дидед. ана бинед, ана бинед, дидед, ана янтара бинед, тоза ана ми янтар аст, бинед, мана аҷоибот янтари тоза, деворҳояш, дараш, мана бинед, пурра, мана бинед янтар. ин чӣ қадар қиматбаҳо аст дар дигар ҷоҳо. ин тоза янтар, мана бинед деворҳояшро бинед, дидед. янтар ҳар намуд мешавад, сиёҳ, сурх, мана бинед, ана янтара, дидед. аҷоиб. ана дӯстон бинед дохили тарабхона дар омаде, мана бинед ҳама ҷо янтар, дидед. ин худаш ҳамин берун дарун ҳама, мана бинед, то ҳатто люстро, бинед, то ҳатто люстро, бинед, ҳама янтар. ана бинед янтарро, дидед. тоза янтари тоза аст, дидед. дар интернет дарояд янтарро хонед чи аст мефаҳмед. ана бинед тарабхона, ана люстро, ҳама янтар, дидед, ҳама янтар. аҷоибот, бинед. ана даре ки аз берун нишон додам, дар омадам, ана бинед, як аҷоиб, аҷоиб ки ин қадар янтари тоза дар тамоми, яъне ки дохилу беруни ресторан, дидед. ана саломат бошед дӯстон. ягон вақт мешуд агис имконият мешуд агис меомад агисте медиден. саволҳо бошад дар поёни видео дар комментария нависед, боз мумкин ки зиёдтар ба шумо фаҳмонам. тамоми намуди янтар ҳаст, дидед, сиёҳ, зард, сафед, ана бинед, тамоми ранг янтар, янтари тоза ино, дидед. муҳраҳои янтара, дидед. ин ба фикрам перевод мешавад амбар, амбер мегӯянд, амбар. ако рости гап янтар ба русӣ мешавад, амбар перевод мешавад ин ба забони форсӣ. точки. бинед, ҳама ино янтар ҳастанд, янтари тоза. ана инҷо ҳам янтар, бинед, набинед чӣ хел рангу, ҳар хел, ҳар хел. ана бинед, тамоми сайёҳон омада аз инҷо ба нархи арзон мехаранд янтарро, бинед.
Бар. Тамоми намуди янтар. Чтобы деньги заработать ходить. Да, видишь. А здесь краски ручки. Мебелет. Зачем она ему